барои тавба ду чиз зарур аст: ихлос ва имон. имон бандаро ба тавба водор мекунад ва ихлос бошад тавбаи ӯро насӯҳ мекунад. модоме чунин аст, эй пирамарди солхӯрда ва эй ҷавон, аз раҳмати Аллоҳ ноумед нашав, ба яъс гирифтор машав. Худои ту, модоме ки банда ба ӯ чизеро шарик наовардааст, ҳамаи гуноҳҳоро мебахшад. Ба ӯ тавба кун. ҳар ки пеш аз ҷон ба ҳалқаш омадан тавба мекунад, Аллоҳ тавбаашро қабул мекунад. муфассирон дар тафсири ин ояти каримаи إنما التوبة على الله الذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم. гуфтаанд ки ҳар тавбае ки пеш аз ҷон ба ҳалқ омадан карда мешавад, он тавба ба қарибӣ аст. ва ин оят ба ҳамаи шахси гунаҳкор умед мебахшаду яъси ӯро дур мекунад. бояд ба Аллоҳ ба чунин неъмат шукр гӯем. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله فإن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. ҷумла пур аз таъкид аст. нахуст ба касони пургуноҳ таваҷҷӯҳ мекунад ва онҳоро бандагонам гуфта хитоб мекунад. худоё, кадом бандагон? касоне ки накӯкоранд, шабҳо намоз мехонанд, рӯзҳо рӯза медоранд? На, касоне ки пургуноҳанд. ана ҳаминҳоро бандагонам мехонад. чаро? то аз дили онҳо эҳсоси ноумедиро дур кунад. аҳли фуҷур, бадмаст, занони фоҳиша, инҳо ҳамон касонеанд ки гуноҳро ба ҳадди исроф расонидаанд. эй бандагонам, ки бо гуноҳ ба худ зулм кардаед. тасаввур кунед, ки ин нидоро чунин касон мешунаванд. мебинанд, ки Аллоҳ онҳоро ба худаш чунин наздик карда, бандаам гуфта истодааст. яъне бо гуноҳи зиёди хеш аз доираи бандагонам набаромадаанд. инро бояд дар хотир дошта бошем. ҳар касе ки назди мардум истода мавъиза мекунад, насиҳат мекунад, вақте ягон кори ҳаромро бинад, дар ғазаб мешавад ва мехоҳад барои мардум оташи дӯзахро нишон диҳад. бинед, Аллоҳ ин касонро дар ҳоли сахт гунаҳкор буданашон ҳам бандагонам мегӯяд. бояд ӯ нармӣ кунад. шунида будам, ки яке аз хатибони маъруфи мағриб дар хутбаҳояш нисбат ба гунаҳкорон хело сахтгир буд. сахт мегирифт. боре яке аз устодонаш ба хутбааш иштирок мекунанд. баъди интиҳои намоз устод шогирди худро мунтазир мешаванд. вақте ҳама мераванд, ба ӯ мегӯянд: бо ман биё. мепурсад: ба куҷо? мегӯянд: бо ман биё. баъд ҳамроҳ савор мешаванд, ба як гӯшаи шаҳр, ки он ҷо ҷойи ҷамъшавии мардум буд, мераванд. он ҷо ҷое буд, ки тӯдаҳои гуногуни мардум ҷамъ мешуданд ва аз вақти шом то дерии шаб менишастанд. бештари он ҷо будагон аҳли ғафлат ва аз роҳи Аллоҳ дур буданд. умуман тӯдаҳои гуногуни мардуми аввом. вақте устод бо шогирди худ он ҷо расиданд, устод дасти шогирдро гирифтанд ва ба мардум ишора карда гуфтанд: оё ин мардумро мебинӣ? инҳо ҳама аз ҷумлаи уммати расули худоанд. танҳо он касоне ки ҳамроҳи ту дар масҷиданд уммат нестанд, балки инҳо низ уммати эшонанд. ба онҳо раҳм кун. яъне уммати паёнбари ту танҳо аҳли масҷид нестанд. инҳо як гурӯҳ аз уммати паёнбар саллаллоҳу алайҳи васалам ҳастанд. ин мардуми авом низ аз уммати он ҳазратанд. бигӯй: эй бандагонам, ин изофаи нисбат, ки дар бандагонам аст, бояд бо оби чашм ва нури дида навишта шавад. касоне ки ба худатон бо гуноҳи зиёд зулм кардаед, ман пеш аз ҳама шуморо дар назар дорам. аз раҳмати Аллоҳ ноумед нагардед. оё ҳамин бас нест, ки чунин касонро ба худаш нисбат диҳад ва бандагонам гӯяд? ин барои аҳли фаҳм басанда аст. Аллоҳ медонад, ки миёни ин касон нафароне ҳастанд, ки зеҳни ҳушёр надоранд. барои ҳамин аз раҳмати Аллоҳ ноумед нагардед, мегӯяд. оё ҳамин ҳам кифоя нест?
боз таъкид мекунад: албатта Аллоҳ ҳама гуноҳонро мебахшад. бинед ки чӣ хел таъкидро боз таъкид мекунад. Нагуфт ки Аллоҳ ҳамаи гуноҳонро мебахшад, балки гуфт: албатта Аллоҳ ҳамаи гуноҳонро мебахшад. баъди ин ҷумлаи пуртаъкид боз дигар ҷумлае меояд ки ин ҷумларо таъкид мекунад. ҳамаи ин бас набуд ки боз ба таъкид мегӯяд: албатта ӯ ҳамон аст ки бахшанда ва меҳрубон аст. дар ҳоле ки бас буд ки гӯяд ӯ, вале боз таъкид кард ки ӯ ҳамон аст ки бахшанда ва меҳрубон аст. оё ба Аллоҳе ки чунин сифатҳоро дорад шод намешавем? алҳамдулиллаҳ. аз Аллоҳ мепурсам ки ба мо тавфиқ диҳад ки аз чунин Аллоҳ шарм дорем.